Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ман ҳамчун ҳуқуқшиноси шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебинам як рӯз ҳиндустониҳо, як рӯз афғонҳоро дидам, ки кӯмак карда истодед ва бештар мардуми қирғизро мебинам. баъди мардум мо фикр мекунад ин тоҷик намедонад без як руса пурсам вай русое ки адвокатои русое ки ҳастанд унода фарқ надорад. Лекин Верховни суд гирифт бекор кард барои ки бародар пули патента супурдагӣ аст. 10 рӯз дер кардагӣ буда. Сахрва ин хадамоти муҳоҷират нест. Ин Сахрва бале Сахрва ин посредник байни хадамоту муҳоҷират ва шаҳрвандо ай. Кӯдака гирифтагӣ ҳастанд, ба як Иван ёки Михаил додагӣ ҳастанд. Падару модари ҳамин кӯдак ҳамун Иванда ҳар моҳ пули алимент месупурад. Мегуфтем ки ҳамин кадом намуди ҷаримаҳо аст, кадом намуди қонунвайронкунӣ аст, ки ҳаминашро ҷарима мекунанд ва инашро депорт мекунанд. Бисёр занг мезананд, ака амисияши тамом водварини аз байн рафт. Ин гапҳо ҳамас як гапи пучи бекора аст. Сабилоҷон муҳоҷирро депорт мекунанд, яъне ба час 3.1.18.8 уклонение от въезда ҳамонҷо нависондагӣ 5 штраф с административни водворени. Дар Россия 14 структура запрет мемонад муҳоҷирро. 14 структура ФСБ, МВД бисёртар, МВД бисёртар мемонад. Роспотребнадзор, Минюс ҳамаи ҳаминора мегӯянд ки тамом запрет ай байн рафт, 40,000 ҷарима мекунанд. Мегардам ин хеле гап нест. Фирифтаи ин гапи ин коро нашин ки падари ман шаҳрванди Россия аст, ё ин ки модарам шаҳрванди Россия аст, ё ин ки ҳамсарам шаҳрванди Россия аст, ба ман зиллиони светофор аст. Адвокат дар пеши қонун ҳеҷ ки худчан. Қонун қонунае. Сад худша бидаронам, агар судя кори худша мекунад. Аз куҷо хабар мешавад ки ҳамин шаҳрванд ҳамин гуна бемориҳоро дораду ва ора бесрочни, яъне ки умрбод запрет мемонанд. Мисол бигем 80-90% касали туберкулоз мебароранд. Кашмокашиҳое мекунанд дар даруни метроҳо, ё ин ки мусиқии тоҷикиро баланд мемонанд, ё ки дар даруни автобусҳо дар даруни автобусҳо прямои эфирда мешинанд бо забони тоҷикӣ додувой мекунанд. Обращение кардисанд ба ҳамон президенти худашон ки бале баъд шаҳрвандои мо мегӯянд ки мо набошем ё чӣ кор мекунанд, мо набошем ё чӣ кор мекунанд. Този мо то дар расонаҳо мебинем аз Африко зиёда аз 200,000 нафар шаҳрванд овардагӣ ҳастанд. Амоно 30,000 мегиранд. Ҳабилоҷон 30,000 мегиранд. Рӯз тоб бегара либос медӯзанд. Ки ҳамин 30,000 барои шумо мерасад? Мегӯяд ки маоши баланд аст. 30,000 мегирем, ҷои хубамон ҳаст. Сехи дига бурданд 400 нафар духтарҳои шаҳрвандои Шри-Ланка кор мекарданд. 400 нафар бо ҳамун 30-35,000 ки ҳоло бачаҳои мо як рӯзаш 3,000 рубле набошад кор намекунанд. 90,000, 100,000 маош қайд кор мекунанд. Хай ҳастан баъзи бачаҳо медонам 60-70,000 мегиранд. вале шумо як бор тасаввур кунед ки дар ҷои як шумо 2-3 кас кор карда метавонад. Видео мекунанд, баъд мегӯянд ки ҳамин шумо ки ҳамин гапҳоро гап мезанед, мегиранд умора ҳамин қонунро бировардан мегиранд. Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастед умедворам. Чӣ хеле ки ваъда кардагӣ будам рӯзҳои наздик шуморо бо як навори хеле хуб дар масъалаи уведомление, дар масъалаи запрет, умуман саволҳои бешуморе ки шумо дар ин мавзӯъ пешниҳод мекунед дар масъалаи муҳоҷират бо якон ҳуқуқшинос якҷо нишаста ҳамин хеле як масъалаҳоро мебардорем. Имрӯз бародарамон яке аз ҳуқуқшиносҳои шинохтаи тоҷик, шахсиятҳое ки ҳамавақт дар бари муҳоҷирон аст, ҳамеша бо муҳоҷирон сару кор мекунад, ҳар рӯз дар идораҳои суд аст, хулоса дар даводаи муҳоҷирон аст. дар рӯпаи экрани шумо нишастагӣ аст ва дар бари ӯ Муҳаммад Собиров. шӯхӣ кардам. Ин ҳама гапҳои беҳтарин ба бародар тааллуқ доштанд. яъне ки Муҳаммадҷон, ман ватсапи шуморо нигоҳ мекунам, ҳамеша дар статуси ватсаптон ҳамон записи соатҳои идораи суд асту як касро кушодем запреташу ҳамин чизо. Аз ҳамин хотир ман хулоса кардам ки бо шумо ҳамин як навор кунем. Шумо ҳамеша ки дар този ҳамин масъала ҳастед, маълумоти охирин, яъне ки свежи информатсия мегӯям ки ҳамин чиз дар сари шумо бештар аст. хостам ки як суҳбати озод доштагӣ бошем. Чӣ мегӯянд, саросема нашуда ба ҳазур ба мардум фаҳму оддӣ карда баъзи саволҳое ки мардум гузоштагӣ буданд, яъне ки дар YouTube расми шуморо гузоштам ва навистам ки ба наздикӣ бо бародар Муҳаммад Собиров мо интервю дорем, саволҳои худро нависта кунед. Саволҳо қариб 90% як хел аст. Биёед бо иҷозаи шумо сар мекунем саволҳоро. Аввалан як бо мардум як суҳбат мекардем.
салому алейкум ҳабибулло бародар, салому алейкум подписчикои ҳабибулло, подписчикои голос мигрант, ҳамватанҳо, бародароне ки дар шаҳрҳои Русия ва қарор доранд ва ғайра Русия, ҳамаи шуморо салом мегӯем. Ман ҳамчун ҳуқуқшиноси шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ба суолҳои шумо ҷавоб мегардем. Чӣ хеле ки шумо дар комментариҳо навистед ва барои мо ҳам ҳар рӯз занг мезананд. Ман аслан корам ба корҳои судӣ аст. Барои мо ҳам аслан ҳар рӯз занг мезананд ва суолҳоро мепурсанд ва ҳабибулло бародармон ҳамин суолҳоро тайёр карда омаданд. Бале, биёед пеш аз сар кардани саволҳо якамтар дар бораи фаъолияти шумо суҳбат мекунем. Аслан бо кадом масъалаҳо бештар муҳоҷирон ба шумо муроҷиат мекунанд? Ман намедонам шумо барои чӣ ягон инстаграми худро надоред, яъне ки продвигат намекунед, барои чӣ дар ютуб шабакаи худро продвигат намекунед? Фақат дар ҳамин ватсап ҳар касе ки рақамҳои телефони шумо сарханӣ кардагиаст, фақат ҳамон кас мебинам як рӯз ҳиндустониҳо, як рӯз афғонҳоро дидам ки кӯмак карда истодед ва бештар мардуми қирғизро мебинам ва тоҷикони худамонро. Бештар аз кадом паҳлӯҳо шумо ҳимоя мекунед ҳуқуқҳои онҳоро дар ҳамин идораҳои судӣ? рости ҳабибуллоҷон, мо дар сайтҳои иҷтимоӣ ҳам ҳастем, дар ютуб ҳам ҳастем, дар инстаграм ҳам ҳастем, дар фейсбук ҳам ҳастем, аммо азбаски кор бисёри бад аст. Бале, азбаски кор бисёр аст, пеш намебарем. Баъд рости аслан кори мо корҳои судӣ аст, запрет выдворени. Баъд боз инҷа аз боздоштгоҳи муваққатии тамоми Русия куҷое ки набошад, мо ба Самара рафтем, ба спецприёмникҳо ба Самара ва ба дигар ҷоҳо мерем, муҳоҷиронро аз унҷо мебарем. Шумо оиди шаҳрвандои Қирғизистон гуфтен, аслан бисёртар ба ман аз сафорати Қирғизистон муроҷиат мекунанд. Аз сафорати Қирғизистон бисёртар муроҷиат мекунанд ки шаҳрвандои мисол бисёртар мешавад. ҳоло баъзе тоҷикои мо ҳастанд дӯстдори таможни союз мегӯянд. Ана ҳамун шаҳрвандои Қирғизистон трудовой договор доранд, официални кор мекунанд, ҳамвора патент надори гуфта бурда депорт мекунанд. То ҳамин дараҷа? Бале, ҳам хеле бисёр аст. Солнцевский райони суд 7 нафар шаҳрвандои Қирғизистонро депорт кардагӣ буданд. Боз оли ҷа навора дар ҳамон суд аст, намефаҳмад ки ва ё патент намекунад. Оз ман мефаҳмам ҳабибуллоҷон. Баъд як бор буд ҳам хеле ҳолатое ки як аз сафорати Қирғизистон моро як занг задан, гуфтанд ки як шаҳрванди моро дар шаҳри дар Саратовский област қапида воридулмамнӯъ, яъне депорт кардагиам, бо ба боздоштгоҳи муваққатӣ, яъне дар спецприёмник шинондаги аст. Рафтем дар ҳамун худи коғази суд нависондаги аст, дар постановление нависондаги аст ки ҳамин одам бе патент кор мекард, депорт кардагиам. Агар не шаҳрвандои Қирғизистон патент надоранд, мувофиқи пункти 5 номери 93 қонун мумкин нест ва ёро патент ва ё бо трудовой договор кор мекунанд, яъне 13% налог меспоранд. Боз баъзе муҳоҷирони мо мегӯянд ки ва ё налог намеспоранд. Не ҳабибуллоҷон, ва ё ҳам налог меспоранд. Ман худам як наздики қати суд доштем бо як шаҳрванди Қирғизистон, 80 000 маош мегирифт, аз 80 000 13% налог меспоранд. Ина худатон ҳисоб кунед чӣ қадар мешавад? 10400 налог меспоред. Патенти мо 7500 аст. Ана баъд бале 7500 аст. оли сари ин мавзӯъ бармегардем. бачаҳои мо ҳам аз маошон 13% меспоранд. Бале. як партияи телефонҳои XR дар корпуси 15 Pro овардем ва нархашро арзон, яъне 23900 рубл кардем. пештар ин 25900 буд. дохили телефон iPhone XR оригинал аст. ҳатто метавонед ки бо имейл дар сайти iPhone тафтиш кунед. фақат корпусаш 15 Pro. телефон хеле зебо, дар даст удобна мешинад. баъзео iPhone 15 Pro-ро корпусашро титан гуфта қариб аз туш мераванд, лекин ин ҳам корпусаш монанди титан, қариб ки ягон фарқ намекунед. Face ID ва фонарикаш ҳам кор мекунад. касоне ки ин телефонро хариданянд, метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед. доставка ба тамоми территорияи Россия ҳаст. бе пул, инчунин дар метро бошад, курьерҳо мебаранд. марҳамат, муроҷиат кунед. ана ҳамин шаҳрвандони Қирғизистон бисёртар барои ҳамин муроҷиат мекунанд. як рӯз хеле ки шумо гуфтед ки судиё огоҳ нестанд, як рӯз ҳам хеле ҳолатот шуд. як аз сафорати Ӯзбекистон муроҷиат кардаги буданд, як бародармон Машрабҷон. мо рафтем суди Перовский райони суд. рафтем ҳамҷа соати 11:20 мо яъне суд доштем, засидани доштем. мебинам судя дар ҳамун дарун шиштагӣ аст, берунда мардум ҳама қатор шаҳрвандои Русия ва тоҷикон буданд. баъд пеш аз ман як қирғиза бояд медаровардан, шаҳрванди Қирғизистона. баъд омадам судя гуфтам ки
من ساعتی یک باز در موسگورسود یعنی این بالایی من زسیدنی دارم شما با فرچه شتگی هستین من دیر میشدم وقتی که وای نام موسگورسود شنید درو فکی دروید گفت پیش از من باز یک شهروند قرغیزستان در آوردن کارمند پلیس همون سودیا کماروف شهروند قرغیزستان میپرسد у вас есть патент وای میگه که нет у меня патент все тогда домой улетишь من گفتم ваш честь вы сейчас серьезно گفتم گفت که да у него патента нету я его выдворяю من گفتم а вы что не в курсе что с 2014 года у них нет патента они да они не обязаны патент по пункту 5 статья 93 им нельзя патент сделать а что у них есть у них есть трудовой договор потом от судья просит у вас есть трудовой договор вы мне говорите да есть у меня ну все тогда сейчас дело прекращаем همخی حالات بسیار میشه شهروندای ما بسیار است عبدالله جان وقتی که مثال من خودم سود فیرود میکنم من خودم وقتی میرم اشتراک میکنم در 99% حالات هم شهروند از همون سود میبرن لیکن وقتی که با اکثریتشون دکومنت دارن همه را دارن بعضی سودیا اهمیت نمیتونن به همین کارو بعد ما سودی بالایی در جلب میکنیم موسکور سود و بعد второй کاساسیونی سود و верховный سود بعد بیکار میکنیم این که خیلی وقت میگیرد یک سال دو سال حالاتایی میشود که دلوی 2021 ما نو بریدگی هستیم تو حاضر ما سر کار میکنیم هست حالاتایی که شما داوطلب میکنین بالاخره نگم کار دست نمیره و مهاجر دیپورت میشه میره خونش بسیار خیلی حالات ها هستن در حالات هایی هستن که مثال نه همه وقت سپراویدلیو هستن ما تو верховный суд میریم و بله بعد حبیل جان یک چیز است که اکثریت ادوکات و اکثریت گفتی گپا تگ نظامی یوریستایی که هستن اکثریت مثال دلایی که اسنوانی دارد ندارد و یا گرفتن میگیرن بله گرفتن میگیرن اساس یعنی مبلغ بگیرن بسیار هم حالات ها میشد ادوکاتای روسو به همون مراجعت میکنن لیکن ما همون دلویی که مثال اسنوانی دارن چی دارن ما همونا را گرفته بعد جلب میکنیم که بعد یک چیز دیگر حبیل جان شهروند که دیپورت شدگی است برای وای 3 سال 5 سال یک مشکلی است که با هیچ کس نمیخواهند بالای این با چند هزار میگیرن خیلی هر کس هر خیلی گرفته کاری همونها رو میدونن از اول میدونن که این کار نمیشود ولی پولش نمیگیرن باور کنید یک ما میخواهی ادوکات اگر توجیک باشد یوریستا باشد یک رهن کنید بله بسیار هم حالاتایی میشن که حبیل جان مردم زنگ میزنن ما با زبان عادی توجیکی یعنی باز مجبور میشیم که با زبان کوچگی هم میفهمونیم که برادر شما همین قانون ویران کردین همین قانون قطعی شما یگان آسانی ندارین نمیشود کار شما یعنی به پاتنت کار کرده است بدید ما در جای کار قاپید ولی با سر کار صورت گرفتگی دلیل دوران وای هم با یگان مسئله نداریم بله من همین خیلی میفهمم در دایره قانون که شما را نمیشود کارتون بود نمیشود بله یا بلاک من میگم برادر بلا را من نمیکنم او کار او قانون است بعد این مردم ما فکر میکنن این توجیک نمیدوند bez یک روس پرسم وای روسایی که ادوکاتای روسایی که هستن اونا دا فرق ندارد وای میشود میگد کاری نمیشیدنی هم میشود میگد همین خیلی حالات بود حبیل جان یک چیز نقل میکنم برای مردم خوشتر فهمیدنش یک شهروند تاجیکستان در بازداشتگاه موقتی بود در اسپسپریومنیک یک زن دختر بود دختر یوش در اسپسپریومنیک بود بعد من زنگ زدم که من در رخصت مهنتی در تاجیکستان بودم من زنگ زدم که اکا من دیپورت کردم من گفتم که اپا جان شما اسنوانی ندارین شما را قانونی دیپورت کردگی هستند شما را تاجیکستان روان میکنن گفت چند من گفتم خیلی مهلت میشنی بله مهلت میشنی شما را روان میکنن تاجیکستان رفتن بعد از تاجیکستان زنگ زدن که اکا من یک ادوکات یافتم همون ادوکات من میگه که همین کار شما میشود من گفتم اپا شما پاتنت دارین گفت که من از 2020 به پاتنت میگردم من گفتم چه خیر میشیده گفت که بعد وای گفت اول من پرسید که من همین روسیه رفتم میتونم من گفتم که اپا جان ودورینی همین که وقتی که شما رو ودوریت کردن دراو او زاپرت در بازا نمیمونن دراو پاگرانسلوژ به فیسبی روان نمیکنن همین کمتر وقت میگیرد شاید یک ماه شاید 3 ماه بعضی وقت میشه که 5 سال پس ودورین در بازا میمونن انا همین چیزی که من گفتم اپا جان رفتم میتونین اما دکمنت کردن نمیتونین انا همون تگ نظامی ادوکات گفته که شما 50000 میپارتین من کار شما رو میکنم این اپای ما 50000 میپارتید همون 50000 هم میگیرد اما ادوکات همون گفتگی من میگه که همون شناسنامه‌ای که کهنه دارین که در پشت هم دیپورت کردگیان پروست میاد همون نام فامیل کهنه تا یا شناسنامه نام میگیره که همون پیچات نباشد راست بلیت گرفته و بعد میگیره باز دیپورتش برای کشیدگی وای به همون بله خیلی به حد بسیار
ҳайсари мавзӯъ намеброем. Бисёри мардум ташнаи шунавидани манамин вай аст. Уведомление. Ман чанд савол тайёр кардам, ака пешакӣ мондам дар инҷа дар вақти суҳбат аз мавзӯъ бисёр наброем гуфта. Якум саволам ин аст ки бисёриҳо мепурсанд ки агар супоридани пули патент 1-2 рӯз гузарад, ина амирӯз чандум аст? Амирӯз 1 феврал, амирӯз пулспории ман аст. Ман фаромӯш кардам дар одави зиндагии коруборс рӯзи сеюм яке ба хотирам расид ки рӯзи 1 бояд месупоридам. Тамом, патенти ман сӯхт. дар шаҳри Москав то ҷои ман медонам, дар шаҳри Москав 1 рӯз 2 рӯз ҳолатҳое буд. Аблоҷон ман қарори суда дорам. ҳолате буд шаҳрванди Ӯзбекистон онам патент месупоранд, то ҷои мо шумо медонем. 10 рӯз патента дер супоридагӣ буданд. 10 рӯз тамоми судои Москав аз Останкинский райони суд на депорт кардагӣ буданд. Москор суд, второй кассационный суд бе изменений монд, яъне депорта қонунӣ монд. Лекин Верховный суд гирифт бекор кард, барои ки бародар пули патента супоридагӣ аст. 10 рӯз дер кардагӣ буданд. 10 рӯз мувофиқи қонун, вақте ки агар дерам бисупорен ҳамун патент действует мекунад. Москав. Лекин ин маъноеро надорад ки мо пули патента дер супорем. ин ҳолатҳои то Верховный суд 2 сол аз байн гузашт. 2 сол аз байн гузашт. Баъд Верховный суд ҳамон қарори суди Останкинский райони суда бекор кард, барое ки бо закони налогови служба статьяи 271 хати ҳамин оснований карда бекор карданд. Лекин патент чӣ хеле ки мо шумо медонем Аблоҷон, ин аванси платёжа. Патента ҳама вақт период супордан дар кор. Илоҷаш бошад патента вақте ки шумо патента мегирин, медонам баъзеҳо кор намекунанд ёки баъзеҳо шароитҳо надоранд, илоҷаш бошад пули патента 2-3 моҳа период супорем. Вақте ки 2-3 моҳа ки период ки супордем барои мо хубтар мешавад. Агар ҳар моҳа ҳам ки супорам қалон 5 рӯз пеш. Бале чанд барое ки бисёрам студиёҳое ҳастанд ки Аблоҷон мо ҳамин кормон рӯзое мешавад ки ман ҳамин ҳафта 3 запрета кушодам. 1 запрет аз Самарская област, 2 бессрочни запрети ки Роспотребнадзор мемонад, оли нисбати инам гап мезанем. Ҳамин шаҳрвандо ҳозир бисёршонам хеле штегистанд. Ира ҳатман мепурсем. Бессрочнира бисёр мавзӯи муҳим аст. Бисёр бесабран ба ҳамин чира жад кардесем. Оиди мебахшен Аблоҷон, оиди патенте ки ман гуфтам, Москав мисол 1 рӯз 2 рӯз гузарад ич намекунад. Аммо регионода мекардааст. Барое ки ман аз Екатеринбург занг задам, гуфтам ман пурсидам, ман ҳамун решени Верховный суд дар болои тамоми судиҳо ин қонун аст. Ман гуфтам ки хеле ҳолатҳо ҳастанд ки мумкин аст. Вай рафтан аз Главное управление по вопросам миграции, яъне хадамоти муҳоҷират пурсидан, тафтиш кардан, гуфтам патенти шумо аннулир шудагӣ аст. Яъне ки дар дигар регионот ба назар доранд Екатеринбург, Санкт-Петербург, Сочи, мисол Алтай, намедонам дигар ҷо, агар 1 рӯз мегузарад аннулир мешавад ва ин чира шумо дидем дар. Бале, ман дидам. Дӯстони азиз, ҳамин чира аҳамият дид. Москва, Московская область дар бисёри ҳолатҳо барои 1 рӯз 2 рӯз гузаштан бачаҳо мегӯянд ки ҳатя агар мо Сахарова занг занем пурсем, оно мегӯянд ки аннулирова чӣ мегӯянд. Сахарова Аблоҷон як чизи дигар ман мехостам қайд кунам барои шаҳрвандои мо ки Сахарова ин хадамоти муҳоҷират нест. Ин Сахарова бале Сахарова ин посредник байни хадамоту муҳоҷират ва шаҳрвандо ай, байни Главное управление. Услугаи худаш дорад. Бале Сахарова ин маркази хадамоти муҳоҷират нест. Бале давлатӣ нест. Бале. Хоб ба ҳар ҳол агар мо ҳамҷа занг зада мепурсем, оно моро мегӯянд ки патенти шумо аннулировал шуд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки шумо омада дубора патент според бо сар отпечатки палец, бо сари нав, бо ҳамун полису дигар чизо. Оно давлат нестанд Сахарова. Ана мақсад як ба ҳар ҳол мо даъват намекунем ки 1 рӯз дер кунем. Барвақтар супоридан хубтар аст. Беҳтараш 3-4 рӯз пеш супорем. Бале. Дигар чизе ки беҳад мардум жад кардаистанд, аз 7 январи ман ҳамин 2024 қонуни нав ба имзо расид ки ҳар нафаре ки агар патент дораду, патентро мегираду, дар муддати 2 моҳ ба уведомление равон намекунад, яъне ки дар ягон ҷо официально трудовой договор ба имзо намерасонад ва ба МВД ҳама фикрам. Бале. УВМ пешниҳод намекунад, агар патенти он кас автоматӣ аннулировать мешавад. Фарқ надорад ки патенти шумо оё шумо официально кор мекунед ё ин ки чӣ мегӯянд шабаш мезанед, ё ин ки халтура мезанед, фарқ надорад чӣ коре ки мекунед. Бояд ки шумо қатъи ягон нафар шартномаи корӣ бандед
ва нусхаашро бурда дар УМ пешниҳод кунед. УМ чи аст? Яъне куҷо аст УМ? УМ управление по вопросам миграция. ҳамон отдел полиция. бале бале. Аввал агар ба ёд дошта бошем ФМС буд, ҳозир ҳамон аз байн бурдан, ҳамон дар даруни МВД. бале бале. Отдел полиция медроед. ҳамҷа УМ дорад худаш ёки МФЦ. ҳамон ҷое ки регистрация шумо. бале бале. регистрация шумо дар куҷое ки бошад, ҳатман отдели ҳамон ҷо рафтан дар кор. бале. хоб акнун ҳаминро ман як суолро даҷа камтар сода карда навиштагӣ ҳастам, шумо дуруст ҷавоб диҳед. хоб уведомление ба дасти худам бурда супурем ё ҳамон корхонаамон худаш мебарад? ин дахл дорад ба нафарҳое ки дар заводу ягон ҷо кор мекунанд, офитсиалан ки як моҳ 30 рӯз фақат дар як ҷо кор мекунанд бо як корхона. дар он корхона офитсиалан кор мекунанд, трудовой договор ҳамаи чи ҳаст. дар он корхона отдел кадр ҳаст ки юристаш ҳаст. ҳамон корхонаҳо чӣ хеле шумо гуфта гузаштед пеш аз суҳбатмон, ҳамон ҳар як корхонаҳо отделошон мисол чандта коргар дорем, чандташ мигрант ҳаст, чандтаи маош мегирад, гуфта ҳуҷҷатҳоро бурда дар ҳамон УМ худашон пешниҳод мекунанд. ғайр аз ин ҳар як шаҳрванд худашон бояд бурда супорад ин чизҳоро. ана ҳабилоҷон амин оиди трудовой договоре ки гуфтин ҳамин чиз ин чизи нав нест, барое ки шаҳрвандони мо аксарият мисол ба мо аз шаҳри Москав занг мезананд, фикр мекунанд ки ҳамин чиз чизи нав аст. Не, ин чиз чизи нав нест. ин аз 2014 пайдо шудагӣ аст. лекин ҳамин уведомление ки ҳозир шумо гуфтен ҳамин чиз нав пайдо шуд. ин чиз набуд. Ин аз 7 январ ҳамин изменение шуд ки патент отменид мешавад. ҳаминаш фақат изменение шуд, правильно? бале бале. Патент ягон вақт отменид намешавад. мо тарафдорем ки патент отменид нашавад. бале бале, анализирует, бале. аз бо прикази министр МВД аз 5 сентябри соли 2023 номери приказ N655 бояд ҳар як шаҳрванди хориҷие ки аз бале бале N655 вақте ки шаҳрванди хориҷӣ аз 7 январи 2024 кор мекунад, бояд худаш мо ози чира мемонем, формаи уведомлениера мемонем, ҳабилоҷон мемонад, бояд худаш ҳамуна пур карда уведомление по места регистрацияш ки УВМ яъне управление по вопросам миграция яъне хадамоти муҳоҷират бурда ҳамунҷода пешниҳод кунад ки ман дар ҳамин фалон фирма фалон компанияда ман официалӣ кор мекунам. ози ҳамин чиза баровардагӣ ҳастанд 60 рӯз с дата выдачи патента. анаку намунаи ҳаминра мо дар описанияи видео ссилка мемонем. метавонед ки дар модатон скачат карда бигиред, ройдон аст, пур карда имзо карда бурда супуред. инаш як. дуюм, шумо гуфтед ки аз 7 январи 2024 нафарҳое ҳастанд савол метиҳанд ки ман патент гирифтагӣ ҳастам дар моҳи сентябри 2023. ин қадар вақт шуд. акун ҳоли ман чӣ мешавад? уна бояд баъди ҳамаи 7 январ ки рӯзи онҳо ҳам ҳисобаш сар мешавад. бале бале. яъне ки 7 феврал, 7 март, 7 март биёяд, ҳар нафаре ки уведомление супурдагӣ нест, патенти он кас аннулирован мешавад. патенташро агар дар моҳи сентябр гирифтагӣ аст, дар тобистон гирифтагӣ аст, фарқ надорад. счетчик яъне ки аз рӯзи 7 январ кор карданаш сар шуд. як рӯз, се рӯз рафтан. баъд ҳамин ҳолатое ки анализируи патент, ҳоли ман дар шаҳри Москав барои ин қонун дагӣ нестам, барои ки ҳоли 2 моҳ нашидааст. лекин аз Краснодар, аз Сочи чанд нафар шаҳрвандо занг заданд ки патентшон ҳам анализируд мешидааст, ҳам тичени 1 сол патент гирифта наметонистиянд. гарчанде ки сроки дата выдачи патент мисол 1 моҳ ба бучидани патента бошад, мисол дар шаҳри Москав ҳамин хеле аст ки вақте ки патентто анализируд шид, сроки ҳамун дата выдачи патент мисол ози ина феврал аст, дата выдачи патент 10 феврал бошад, то 10 феврал патент карда наметавонӣ, баъд 10 феврал патент мекунӣ. аммо дар уҷа ҳамин хеле аст ки ҳамун дата анализирани патент 1 сол бо ҳисоб мекарда, баъд патент мекарда. як муҳоҷире ки бале дар Краснодар нарушение кард, мувофиқ қонун не трудовой договор накард, официални кор накард, уведомид накард барои ҳамин. бале бале бале. патентш бекор карда мешавад ва муддати 1 сол ба он муҳоҷир патент ин дар Краснодар буд. дар мумкин ки дар Москав ягон чизи дигар бошад. Краснодар ҳам бачаҳомон бисёр аст нишон мекунанд. хоб мо ҳоло гап задем дар бораи нафарҳое ки дар ягон корхонаҳо кор мекунанд. масалан аз саволҳое ки дар онҷо ман хондам навишта шудааст ки оилаи ман патент дорад, яъне ки бисёр бачаҳои мо меоранд оилаҳошона бо зану фарзандашон зиндагӣ мекунанд, вале то ҳамин ҳоло 2019, 20, 21, 22, 23 ҳамин ҳолат буд ки оилаашро патент мекунад, вале оилааш дар ягон ҷо кор намекунад. мақсад дар чи аст? ама ҳар моҳ 6,5 ҳазор 7,5 ҳазор месупораму
запрет навиез нагирад оилааш, дуруст? Акнун оилааш дар ягон ҷо кор намекунад, чӣ хел кунад ки ягон ҷо трудовой договор кунаду бурда уведомление супораду ҳамонанди ҳамин. Боз мисол меорам, масалан як муҳоҷир як рӯз бо Иван дар ютубам гӯш кардам, як кас ҳамқари савол додагӣ аст, дар саволат ҷавоб гир марамат бародар, мегӯяд ки масалан ман дар хонаи Михаил биём қати маслиҳат кардем ки ами хонаша 4 рӯза кора мезанам ва тамом мешавад. Оё бо ҳамин Михаил трудовой договор мебанданд, дуруст? Ин то меравад, то мерасад, то дар рӯз тасдиқ мекунанд ки кор 4 рӯза халос мешавад. Бо хонаи Андрей рафта, онҷо кори ҳафтаина аст, ҳамин заборҳоро краска кардан аст. Аз он ҷо меояд ки баҳор мешавад дар хонаи намедонам ягон Юрий рафта бояд газон касид кунанд, дар бачаҳои дар деҳот будагиҳо. Валё 5 рӯз пас, 6 рӯз пас ҷои кори алиш кардан мегиранд. ҷои кори пура надорад. Ҳамин 5 рӯз пас договор карда мешинанд дигар аз нобат. Абдуллоҷон, оиди занҳое ки хонашин ҳастанд, аввал ин ки ман дар гуфти гапҳо иззати нафси як кас намерасем, лекин Абдуллоҷон ман ҳам хел маслиҳат метиҳам ки агар шароито бошад зану кӯдакҳоро овардан дар ин ҷо чи нест. Аслан кӯдакҳоро мо бисёр Абдуллоҷон занг мезананд, баъзе кӯдакҳо аз этажо меғалтанд, баъзеҳошон мактаб намераванд, баъзеҳошон намехонанд, ҳамин ҷо он қадар хуб нест. Ма ҳамчун ҳуқуқшиносе ки ҳар рӯз бо мардум суҳбат мекунам, мушкилиҳоро мебинам, баъд дар ин ҷо қонунҳои худша дорад. Вақте ки мо кӯдака мисол як овози баланд баровардем ба сари кӯдака дод задем, ба забони оддӣ бигем, ё ин ки хӯроки пуррае ки ҳамун кӯдакона надошта бошад, кӯдак омада органи АПЕК мегирад, боз бо ёрдами сафорату консулию баъд як гала вақти дигара мегирад ки мо кӯдака бигирем Тоҷикистон равон кунем. Фармонбарот, шумо шаҳрванди Россия ҳастед, нестед? Агар кӯдака мувофиқам кӯдакиш нигоҳ биниш накардед, органи АПЕК мегиранд дасти. бале боз ин хубиш ин ки шаҳрванди Тоҷикистон боз сафорат консулгарии Тоҷикистон гирифта Тоҷикистон равон мекунад. ҳолатҳоеро ман дидам шаҳрванди Россияро шаҳрвандои худамон муроҷиат карданд, кӯдака гирифтагӣ ҳастанд, ба як Иван ё ки Михаил додагӣ ҳастанд, падару модари ҳамин кӯдак ҳамун Иванда ҳар моҳ пули алимин меспорад. Ман ин хел ҳолатҳоро бисёр дидагӣ ҳастам. Тоҷикое ки шаҳрвандии Россияро доранд. Тоҷикое ки шаҳрвандии Россияро доранд, кӯдакҳошро как положено нигоҳубин карда наметавонанд. Ё ин ки нигоҳубин карда наметавонанд, ё ин ки ҳам кӯдака ҷанг мекунанд, ё ин ки мезананд. Ин хел ҳолатҳо ҳам ҳастанд. Вақте ки ҳамун кӯдака ки заданд, ҳамсоя ки жалб кард, омадан кӯдака мегиранд органи АПЕК. ана дар ҳолати шаҳрванд, вақте ки шаҳрванди Тоҷикистон бошад, консулгарӣ ва сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бисёр ҳолатҳо, дар ҳама ҳолатҳо ҳамин кӯдакҳоро гирифта ба Тоҷикистон. Бале, як хел вақт ман мегӯм баъзи шаҳрвандора, баъд аксарията гапи ман дигар хел мефаҳманд, лекин барои чи Абдуллоҷон ман ин чизора бисёр дагам ки кӯдаки 10 сола аз 10 этаж ғалтид, барои ки кӯдак ки дар мисол аксарият мардуми мо дар деҳот зиндагӣ, ман худам дар деҳот зиндагӣ мекунам, дар деҳот зиндагӣ мекунанд, дар оҷа дашти калон бисёр мегарданд, дар як хона ки маҳкам карданд ва кӯдак бетоқат мешавад. берун аз 10 этаж ғалтидагӣ аст, ту муҳрашон шикастагӣ ҳастанд, бисёр хел ҳолатҳо. Бале. Баъд нисбати суоли шумо Ҳабибуллоҷон, заное ки дар хона нишастагӣ ҳастанд, бо ҳамун соҳиби хона, агар шаҳри Москва ман дар назар дорам, бо ҳамун соҳиби хона ягон договор, гражданский трудовой договор, ҳозир ман ҳамаша мефаҳмам, гражданский трудовой договор мекунанд. ҳозир мо то яъне барнома бо шумо ҳисоб ва ҳасад кардем, дар шаҳри Москав ҳамун маошуна то 58 000 мекунанд, яъне 7500 ки ҳаст, ҳамон 7500 то 58 000 маош мекунанд. ҳамуна бурда ҳамун управление по вопросу миграция по месту регистратсияро огоҳ мекунад ки дар ҳамин ҷа ман қатъи ҳамин одамда кор мекунам ва ё мисол худашона ягон чиз менависанд, уборчиса ё ин ки ҳамун хонада ягон кори хонагира менависанд, ё ки ошпаз ё ки ягон чиз менависонанд. ҳамунҷа далши яъне кор зиндагӣ кардан мегиранд, пули патентшона меспоранд. ҳамон хонае ки зиндагӣ мекунанд. Бале, мешавад ки корфармош соҳиби хона шартнома мебанданд. Шаҳрванди Россия бошад соҳиби хона. ҳамин хонаро як уборка мекунад, трезоша мешува масалан, ҳамин как уборщица, қати соҳиби хона шартнома мекунанд. Уведомлениеро ҳамин силка скачат мекунанд, ҳаминро пур мекунанд. Ба он место пропискашон қати аму отделда бурда меспоранд. Бале, ҳоли ҳамун копияи трудовой договораша ман шумо мепартоям Ҳабибуллоҷон, дар чиз мемонед, дар ҳамун описанияи ҳамин видео мемонед, скачат карда, мисол қати соҳиби хонашон, қати соҳиби хона ё ин ки ҳозир шумо гуфтен оиди шаҳрвандое ки мисол дар яъне
деҳот ҳастанд, мисол кор мекунанд, баъзе корҳои мисол як рӯз иҷо даҳо, бале, ҳамуно метавонанд ки бо ягон тоҷик ё ин ки рус шаҳрванди Россия будагӣ бошад, ё ин ки ВНЖ доштагӣ бошад, бо ҳамуно договор заключат мекунанд, трудовой договор заключат мекунанд, мисли ҳамин ҳодисе ки ман гуфтам, ҳам хел мекунанд, бурда ҳамун управление по вопросам миграция по месту регистрацияра уведомид мекунанд ки ҳамин одамда кор мекунанд. бисёр хуб. Мешавад ҳолатҳое ки масалан дар ҳамун деҳот мешавад пулисо ягон тафтиш мекунанд бачаҳоро, ҳичшон намегӯянд вақте ки шартномашон шартномаи пешинангие ки مثلا در خونه میخائیل باید کار کرده باشن که اونها در خونه یوری کار کرده است. انا در همین جنب اگر که پتنت همون رژیون باشد موافق قانون، بله پتنت همونجا باشد موافق قانون کارمند پلیس رژیون در همونجا کار کردن حق داره. بله اینا مثال مسکوسک اوبلاست اکثریت بگیم همین یعنی دچو بگیم به زبان عادی در مسکوسک اوبلاست هستن، پتنت مسکوسک اوبلاست که باشد اونها را حق یعنی دیپورت کردن نداره. فرق نیست که در خونه کی کار کرده. بله پتنت مسکوسک اوبلاست در مسکوسک بله تردوی договор کردگی. من اینجا دو روزه با کارفرمای من این سگلاسوات کردگی است. من اینجا دو روزه کار اومدگیم. اما هیچ نمیگم. بله. فهمو. امیدوار هستم که بسیاری بچه‌ها فهمیدن. یعنی که سوال این است که نفرایی که در خانه میشینن، مادرها یا اینکه بعضی مادرها هستن که مثلا من میخوام مرد درست فهمن، بعضی مادرامون در 3-4 جا کار میکنن، مثلا یگون پرگمای خیرسکی هست میرن اونجا توزه میکنن، یگون چای خونه تاجیکای خونه یاردم میکنن، رفته پاسپورتشون میشون، هر جا در 2-3 جا کار میکنن. میتونم که خطی یک تا شرطنامه بندن، خطی استلنیش دیگه شرط نیست. بله. گلابنیم رژیون. ولی فرم اینا میمونیم بعد مردم سکچات کرده گیرن. دوستان عزیز، به هر حال در مسئله مهاجرت به حد سوال‌ها بسیاری به دست با یک برادر محمد جون ما اسپید نمی‌کنیم در یک نشست همش رو گپ زنیم. من کوشش می‌کنم که یک چند مرتبه چنین ویدیوها شود که آهسته شما سوال‌های خودتون رو جواب گیریم. خب بسیار یک موضوع کلان دیگر در بین مردم مهاجر سر زد. اینم یک قانون است گفتن با نزدیکی به امضا رسید گفتن پیشتر با فکرم از ماه اکتبر با فکرم برآمد این که از نوامبر فراموش کردم. یعنی که من بعد اگر مهاجر نروشنی میکند، حقوق ویرانکنی میکند، دیگر رو دیپورت نمیکنند و یعنی که جریمه میبندند. میگفتن که همین کدام نمود جریمه ها است، کدام نمود قانون ویرانکنی است که همینش رو جریمه میکنند و اینش رو دیپورت میکنند. مردم خیال میکنند که علاقه دیپورت خلاص، هیچ کس دیگه دیپورت نمیکنند، دیگه 20-40 هزار جریمه میکنند تا رفته گشتن میگید دلشی با همین میفهمونید. عبدالله جان اویدی این من میخواستم یک کمتر بسیارتر گپ زنم برای که اصلا سوهای ما که همین запрет выдворения و بعد سودا هستند مردم بسیار زنگ میزنند. ما یک چیز دیگر میخواستم یک کمتر شوخی هم کنیم. وقتی که همین که من اهمیت دادم وقتی که پرزیدنت از تاجیکستان روسیه بیاد همون آدمایی را که ودورینی کردگی هستن یا زپرت کردگی همشون یک تا به یک تا من زنگ میزنن امیس چشیدگی است. میگم از کجا فهمیدی پرزیدنت رفتگی است؟ گفتن امیس چشیدگی است. من نمیدونم کی کدام بلاگر هم خیلی نوار میکند یا اینکه در همون این زپرتنیکو یک دیگهشون قد گپ میزنن خیلی است که اویدی همین قانون هم خیلی گپو بسیار شد. بله بسیار زنگ میزنن اکا امیس چشید تمام ودورینی از بین رفت. این گپو همش یک گپی پوچی بکوره است عبدالله جان. یگان ودورینی از بین رفتگی نیست، یگان زپرت هم از بین رفتگی نیست. چه خیلی که بود همون خیلی موندگی است. این قانونی که وزیر به تصویب رسید یعنی 25 دکبر سال 2023 این نو نیست. این چیزی کهنه است. از سال 2017 اینو میخواستن به تصویب رسونن اما نکردن. یعنی در همون قانونی که مثال اکثریت مهاجرات دیپورت میکنن یعنی به часть 3.1 و 17.8 уклонение от въезда همونجا نویسندگی که 5 штраф с административным выдворением. بله. یا اینکه در جای کار به پاتیم خپن часть 2 و 17.10 5 штраф с административным выдворением. انا با هست است با قانون часть 3 و 17.8 нарушение миграционный режим 5 штраф с административным به رجیستراسیا یا اینکه در خانه‌ای که ما زندگی میکنیم رجیستراسیون در اونجا نیست. همین اول همین چیزا بود. خوزی در همین بندی که 5 штраф همینجا سودیا دا اختیار دادن
ихтиёр доданд ки аз 25 декабри соли 2023 номери ин қонун 649 федерални закон аст. ҳаминҷа судяда ихтиёр доданд ки ё административни видваренӣ кунад ё ин ки аз 40,000 то 50,000 ҷарима кунад. Судяра ихтиёр доданд. ин ягон чи видваренӣ аз байн нарафтааст. нафарҳое ки дар дигар ҷо регистратсия кардагиянд дар дигар ҷо хоб мераванд, қариб як қисми муҳоҷиро ҳамин аст, ба ино дахл дорад. бачаҳое ки сему пас граница мегзаранд, не ода дахл надорад ҳабилуҷон. режими не нарушени мигратсиони режим, бале инодам дахл дорад. Не инҷа запретчам шиданаш мумкин. Аксарият бачаҳое ки тез граница перескат мекунанд, тез граница перескат мекунанд. 90-180 инора редка суд видваренӣ мекунанд. Инора аксарият вақт ино па пункти 12 3 сола запрет мешаванд, па пункти 13 5 сола запрет мешаванд, па пункти 14 пункти 14 часть 1 статья 27 в течение свыше 270 дней нарушение миграционный режим 10 сола запрет мешаванд. Одамое ки запрет шидаги ҳастанд ҳабибуллоҳ ҷон ино дар ин қонун хуш нестанд. ин запрет ҳамон хеле буд ҳамон хеле мешавад. пункти 12 13 14 фақат на основании патент отменит карда мешавад. Тамом. фаҳмо шумо на се чира гап задем ки ҷарима карда мешавад, яъне ки нафарое ки дар ҷои истиқоматшон зиндагӣ намекунанд. бале нафарое ки регистратсияшон буд шидаги аст, патент доранд, ира уклонение от въезда мегӯянд, яъне регистратсия буд шидаги аст, дар дастшон патент аст. мувофиқи қонун инора бояд видваренӣ накунанд, аммо аксарияти дар Москва қариб 99% судиҳо инора депорт мекунанд. ё ин ки баъд часть 5 ҳам ҳаст, иҷа часть 5 18.8 уҷа ҷаримааш аз 5 то 8,000 ё ки 10,000 ҳар хелаш шиданаш мумкин. патент дорин, ҳар мо супоридистин, трудовой договорам чӣ кардагин, регистратсиятон тамом мешавад, як рӯз, ду рӯз, се рӯз, 5 рӯз накардаин регистратсия гаштесин ҳамхелам, правильно? ҳаминро қапида судя метавонад депорт кунад, яъне ки запрет на въезд метавонад ки ҷарима кунад. бале ин дар ихтиёри судя аст ҳабиллоҳ, ана дар ҳолате ки шаҳрванд трудовой договор дорад, патент дорад, пули патента вовремя меспорад, инора по пункт 5 статья 5 115 федеральный закон, ё ин ки прикази министр МВД аст, приказ, хай приказ барои суд ин приказ нест, ин фақат барои кормандои полис аст. На основании ҳамино жалоб мекунем, инора бекор карда мешавад бе ин 40,000 ҷарима. ана одамое ҳастанд ки мисол регистратсия надоранд, ҳабиллоҳ ҷон хеле бисёр аст, бачаҳо муроҷиат мекунанд 2014 бе патент гаштесанд амҷа. бе регистратсия, бе патент, бе ягон чи ҳаста, ҳаминора вақте ки қапидаанд суд ихтиёр дорад ки аслан ин қонун барои ду чӣ дар кор аст. часть 18.10 бачаҳое ки мисол ҳастанд ба патенти Москва дар Московская област меқапашон, ҳастанд районное ки мисол бале районное ҳастанд ки дар тарафи Митеши, Люберси, баъзе як кӯча Москва аст, як кӯча Московская област. аксарият намефаҳманд, ина дар территорияи Московская област қапида бурда депорт мекунанд. ана ҳамон судиёра ихтиёр додаги ҳастанд ки шумо метавонед ки ё видваренӣ кунед, ё ин ки муҳоҷира 40,000 ҷарима кунед, 40 то 50,000. лекин ҳабиллоҳ ҷон аз 25 не ин ҳаминҷа 40 ё ин ки соати корӣ ҳаминҷа нависондагӣ аст. лекин ҳабиллоҳ ҷон аз 25 декабр то ҳозира ман оли ягон каса надидам ки видваренӣ накарда ва ҳамхел ҷарима кардагӣ бошанд. баъд мо ҳамхел ҳолатҳоям буда ки мисол шаҳрвандоере ки ғайри қонунӣ депорт кардагӣ, шаҳрвандоере буданд ки қонунӣ депорт кардагӣ буданд, мо ба второи кассациони суд жалоб кардем. ҳамин яъне қонуне ки ба тасвиб расид, ҳамин қонуна основанӣ карда ба второи кассациони суд, ин вышестоящая второи кассациони суд, верховный суд жалоб кардем, отказ омад. оли ҳамин қонуна моли шумо чӣ хел фаҳмозим? отказ омад яъне ки қабул накард. ин дар ихтиёри судя аст. бале ин дар ихтиёри судя аст. агар худи судя бихоҳад ҳамон видварениро ба штраф заминит мекунад, худи судя ки нахоҳад алиш намекунад. дар ихтиёри худи судя аст. вақте ки агар мо мисол дар верховни суд як нафара судаша бибурем, бо қарори ҳамон верховни суд метавонем ки дар тамоми судои Россия метавонем ки ҳамонро основанӣ карда дар қарори ҳамон бекор кунем. бале мисол буд ҳамхел ҳолатое ки шаҳрвандои Қирғизистон гуфтам ки бепатент депорт мекунанд, ё ин ки регистратсияшон дар баъза нест депорт мекунанд. ҳамина якмин маротиба ман буридагӣ будам, оли наворошам дар ҳаминҷа ҳастанд, аз радиои озодии Қирғизистон омадан, аз
қирғизский телеканал 24 ам омада навор кардан дар Москорсуд ман ҳамина буридам, ҳамина претендент кардам. Дигар ҳозир дигар тамоми юристо ҳам мо ҳам дигар дар основани ҳамун қарори Московский городской суд ҷалб карда мегирем, ҳамун қонуна монда баъд на основани ҳамун бекор мекунем. оли нисбати ҳамин қонун баъд як сар хотиррасон мекунем бародаро ки аксарият ҳозир мана занг мезанам меган запрет дар Россия 14 структура запрет мемонад муҳоҷироро 14 структура ФСБ МВД бисёртар мемонад Роспотребнадзор Минюс ҳамаи ҳаминро мегӯянд ки тамом запрет ай байн рафт 40 000 ҷарима мекунад мегардам ин хеле гап нест. Фақат выдворение ки суд мекунад ана ҳамун выдворениеро мешавад судя заминит кунад. Гап дар бораи запрет намеравад ин қонунда. Выдворениеро мо дар назар дорем, фақат выдворение бо ҳамун выдворение ки якум бора бо ҳастанд муҳоҷирое ки выдворениешон мекунанд мегӯяд граница барем биёен ҳам хел бигардем. Вақте ки шумо аз уҷа омадед шуморо дофи дигар қапидан бо статьяи 20.25 часть 3 повторни выдворение через спецприёмник шуморо равон мекунанд. Да, хеле бисёр. اینجا در همین خیل حالت‌ها شما دروغ میکنن. ما چند بار بچه میگن که ما رام خالی گفتن ما امضا کار میگم پات بر خونم پیشک و آخرام همونجا نایسوندگی پستانویل ده سا ادمنستراتیونی ودوارینی بعد بسیار هم حالت‌های هستن که شهروندان ما اولی اینجا گپ بسیار است مثل گفتی شما که چند تا نوار میکنیم شهروندان ما حبیلا جان بعضیش مثل زنش روس است یا که اینجا میان با شهروند روسیه زاکس میکنن یا اینکه یگان کودک با کودکخوانی میگیرن اساسا فکر میکنن که تمام مود زیلیونی سویتافور شدگیه. من هم خیلی حالتایی بود که شهروندی تاجیک سه کودک شهروندی روسیه زن شهروندی روسیه نه که از دیگر رژیم پاسپورت گرفته که سود به ازمینی موندگه مسکوس گراتسکوی سود به ازمینی موندگه شهروند تاجیکستان پدر و مادر شهر وازی مسکوسکی گراتسکوی سود سودای مسکو دیگه شهروند پدر و مادر основание حساب نمیکنن برای اتمینیت کردن ودورینی برای که میگن که он совершеннолетний у него свой отдельный жизнь он отдельно живет родители в нем не нуждаются. برای همین از همه شما خواهش میکنم که باز در مسکوسکی گراتسکوی سود مثال بسیارتر چرا اهمیت میدن بود حالتایی که شهروند تاجیکستان مثال از 2019 با شهروند روسیه زندگی میکند در نام همسرش ایپاتیکا دارد لیکن запретش موندگی هستند по пункт 4 статья по пункт 4 часть 1 статья 26 یعنی в течение 3 лет совершено более 2 административных правонарушений 3 сола запрет موندگی هستند. وقتی که این پاکاس میشود وقتی در اون کاس 3 судья میشینند. من وقتی همش فهمیدم گفتم بود این و ایپاتیکا میسپرد این در روسیه در کار است همسر شهروند روسیه است باز سودا همه را اهمیت میدونن خیلی وقتی که زنک کلان باشد ای مردک سن سالش سود این زاکس فیکتیونی حساب میکند این همسرش از خودش 10 سال مایده بود سود نگاه کرد گفت که این برای چی در روسیه گم بر پاتین کردگی نیست من گفتم که خیلی پاتین نکرده گفت که نام бездельник که نینوشنی گفت گریست بیکار نکرد سودی بالایی اینا رو هم اهمیت میتن بعضیا پاتین نمیکنن بی پاتین کرد насколько شهروندی полезні است بله در کار است اینا رو هم اهمیت برای همین فریفته این گپ این کارو نشین که پدر من شهروندی روسیه است یا اینکه مادرم شهروندی روسیه است یا اینکه همسرم شهروندی روسیه است به من زیلیونی سویتافور است فریفته این کارو نشین برای که ما هر روز در سودیم همین چیزا رو میبینیم مصلحت من همین که قانونی کار کنه پاتین گرفته در کدام دولتی روی دنیا شما کار کنین نرین حتما او دولتی که کار کردین نالوگ میسپرین برای که شهروندای خودی روسیه همین که کار کرد نالوگ میسپرن بله برای همین اکثریت مثال باز یک چیز دیگه را میخواستم قید کنم فالشیو استودنتسکی بلیت میخرن همین چیزا را بس کنید من بیزار شدم از همین چیزا بخشش کن حتی بازی بلاگری اون ترس بله من از همین چیز باورتیم مونده شده هستم فالشیو استودنتسکی بلیت میخرن بعد اونا رو уголовное дело میکنن статья 327 قسم 3 بله уголовное дело میکنن وای بیچاره شهروند وای اکثریت نمیدونن من میفهمم برادر نکن اگه پولی پاتین نمیسپاری کو اوخه برادر تو در یک جا کار میگتره بعد میقپند وای یونیورسیته در یگان بازا نیست با هم بلوگرایی که بعضی بلوگرایی هستن که گارانتی میچیم کار کردن میگردی وقتی که شما دانشجو باشین باید میگراسیونی کارت شما اوچوبا باشد شما باید در همون دانشگاه باید زندگی کنین وقتی که شما را قپیدن باید شما پولی که دانشگاه را سپردگی هستین یک سمستر آوردن نشان بدین سودیا را که من نه همین پول سپردگی هستم بله چک نشان میتین برای همین بحث کنین فالشیو استودنتسکی بلیت خریدن دوستای عزیز برای چی اکای محمد اینکه یک نفس قطعی 10 تا جمله گپ میزنه از تجربهش
ҳар рӯз дар дуруни судо аст. Ҳарчанд ки ман наметавонам ки мисол инстаграм дар инстаграмаш мондагӣ нест ҳар рӯза кор шуда мисол муслим кашава ки дар ютубш мегӯл бинед, вале дар ҳамин ватсапш номероша ки ман дорум ҳар рӯз давайтон аст статуси ватсаптонда мебинам. барои ҳамин хотир ман интихоб кардам акаи Муҳаммада ки таҷриба дорам. ҳар рӯз 2-3 та суд мегзаронам. маълум аст одам ки таҷриба гап мезанад иш дар фикр мегӯяд 3 соат гап занем гапои мо тамом намешавад. фикр мекунем барои бачаҳои полезни аст. дӯстои азиз, ҳар нафаре ки ҳамин наворо мебинад ва фикр мекунад ки одами хуб ҳастӣ, мехоҳӣ ки хубӣ ба дигар мардум бираса, ҳамин навори моро ҳатман падилица кунед. чӣ группаҳое ки аст ватсапу телеграму дигар ҷоҳо падилица кунед ки дигарҳо ҳам бубинанд, ҳамватанои мо огаҳ шаванд. бисёр миф, яъне ки гапои дурӯғе ки баъзе адвокатҳоро ма банкомат мегӯм бовар мегиранд. баъзеашон мисли ҳамин ҳофизо ҳастанд ки дар ҳамин туй мерава, ҳофиз байт мехонад 3 соат, баъд ю ҷамъ мекунад, яма хаша мерава, ӯ шав арӯз қуша пир мешава намешава дигар барои вай абсолютно без разница ба урусиям шава ку дигар. баъзе адвокатои мо ҳам юристои мо ҳам ки дар ҳамун сари суд дод мезанад, баъд дивайтра депорт мекунанд, депортра атминут мекунанд, намекунанд. вай мега диди ман чиқадр дод задум, мега диди қатъи ҳам бо ҷанг кардум, мега бо ту мега ака раҳмат мебахшӣ, мо шуморо асабӣ кардем ба амеди мо шуда шумо бо ту айвай даволни яке результат нол. барои ҳамин хотир ҳар мифа бовар накунед. основание дорӣ ту прафи 100%, вале ту депорт кардагӣ ҳастанд. дар он вақт юристо адвокатҳо шуморо кӯмак карда метавонанд. вале агар праф нестӣ, адвокат дар пеши қонун ҳеҷ ки худшам қонунае 100 худша бидаронам, агар судя кори худша мекунад. дӯстои азиз, ҳатман навора ба ёру дӯсто паҳн кунем ки ҳама огаҳ бошад аз ин чизо. хуб, акай Муҳаммад, як саволи дига аст ба шумо мепурсам. какрас сари ҳамин мавзӯе ки қонуне ки гуфтем ки шумо баромадагӣ аст аз 25 декабр, ман октябр гуфтам дар аввали суҳбат, яъне ки нафарҳои судя ҳақ дорад ки ё ин ки 5000 рубл ҷарима кунад, ё ин ки запрет на въезд монад, ин ки выдворение, ихроҷ кардан аз қаламрави Русия. хоб мамнуъул вуруд мегӯям. мамнуъул вуруд. мутаассифона чун дар Русия зиёд ҳастем, бо русҳо суҳбат мекунем, ин чизо аст, камкам забони тоҷикиро баъзе калимаҳои душворашро гуфтам барои мо баъзе мушкилиҳо аст, вале умедворам ки шумо мо дуруст мефаҳмед, эътироз намекунед, интиқод намегиред. акай Муҳаммад, бисёриҳо мегӯянд ки аллакай аз ҳамин қонун кадом як пункташ оварда шудааст ки запрет гирифтагиҳо метавонанд ки як муайян ҷаримаро супоранду запрети онҳоро кушоянд. نه این خیلی گپ نیست. سوال است، همین سوال به حد من عبدالله جان اوزی این گفته سم کو یک موضوع پورا بسیار هم کلان می شود. زپرید نه بلکه ودورینی. همون ودورینی هایی که هستند مثال خارج کرده شده. بله خارج کرده شده ها را می شود که در اساس همین قانون مثال ما جلب کنیم و از سودیا پرسیم، از سودیا طلب کنیم که همین مثال ودورینی ما را به همین جریمه یعنی علیش کنیم. بله مبادله همون سودیا نه این افترای کاساسیونی سود ورخونی سود با بالای سودیا را میپرسیم و سودا نمیپرسیم، بالای سودیا را میپرسیم. این باز گفتم عبدالله جان که در اختیار سود هست، همون سودیا بخواد همین کار را میکنند، نخواهد نمیکنند. اما اون запретایی که شما میگین، مثال запрети که ФСБ میمоند по пункт 1 часть 1 статья 27 ФЗ 114 угроза национальной безопасности. اینجا یک چند پونکتای خودش دارد. خطری جامعه است. بله این یک چند پونکتای خودش دارد. این اول یک روز باز شوتر صحبت میکنیم. بعد هست پونکت 7. پونکت 7 часть 1 статья 27 ФЗ 114 бессрочный запрет. Роспотребнадзор, Минюст Россия. Роспотребнадзор در کدام اساس میموند؟ Роспотребнадзор من در همین سال 2023 از ماه январ تا ماه دکامبر 2023 را زیاده از 70 نفر بسرچ запретش کشیدم. زیاده از 70 نفر. بله از کجا؟ مثال از تاجیکستان، از بیمارخانه‌های همون توبرکولوز من مراجعت میکنن. من میدونم اکثریتش بله بعضی شهروندان ما هم کسل توبرکولوز هم هستند. مثال دیدیم حالتایی که شهروند هستن کسل ویچ، کسل من راستی خودم این چیزای بعد نمیفهمیدم. با این کسل ویچ جداگانه بوده است، سپیدش جداگانه بوده است، سیفلیسش جداگانه بوده است. بله
بعد همین چیزا که در سر کار کردیم بعد فهمیدیم مثال Роспотребнадзор همین запрети бессрочный میمونه. از کجا خبر میشد که همین شهروند همین گونه بیماری ها را دارد و اونها بسروچ یعنی که عمربود запрет میمونن؟ عبدالله جان وقتی که شهروند ما لوبوی همون مرکزایی که پاتنت میتین همونجا خون میگیرن همونجا دا میرون لیکن اکثریت بله اکثریت عبدالله جان همون این ما صخر در مسکو که هستیم مرکز صخر را در نظر داریم اکثریت در مسکو مرکز صخر و همون پونکت تیبیشون گرفته مردم با یک جا روان میکنن لینسکی پراسپکت دوم 17 در با یک جا روان میکنن میگه همونجا در رفته لیچینگ کنین اکثریت شهروندان اونجا میرون میگن که شما 60000 مبلغ سپرین با شما دورو می نویسیم همون دورو را می نویسن همون دورو را شهروند استفاده میبرد نمیبرد همون دورو را می نویسن بعد کاغذ میتن که شما سوز هستین گفته بله توبات هستین لیکن در حالتی که وقتی که شما کسل برآمدین شما اون پونکت همون آدرس سراغای روان کردگیشون رفتین نرفتین این اوج Роспотребнадзор کاغذ روان میکند که همین شهروند کسل است یا توبرکولوز یا اینکه ویچ اینا باز بر گروه ها جدا کردگی است مثال من گفتم که از سفارت قرقیزستان هم مثال زنگ میزنن شهروندای تاجیکستان فقط توبرکولوز ویچ همون استرس قرقیزستان بخشش اومدن روسیه برای ترداوی دگاور کردن یگم جا نه برای ترداوی دگاور نه برای اتپچاتکا پالیس سپوریدن اونا میروند همون اتپچاتکا پالیس میسپارن دکتر میگذارن دکتر هم خون و پیشاب میگذارن چه کم خودمون اونا هم همون صخر و میروند بعد شهروندای ما اکثریت مثال بگیم 80-90% رو کسلی توبرکولوز میبرن بله کسلی توبرکولوز میبرن بعد میگن که همونجا در لیچینگ کن لیکن بعد اونو رفته در تاجیکستان هم باشد در دیگر جا هم باشد انالیز میسپارن سوز میبرن ما در اساس همین زایولین مینویسیم 3 ماه پری استانوید میکنن میدارد با اثر اینا انالیز میسپارن آدمایی که با در هموار لیچینگ نکردن حبیب جان در همون لینسکی پراسپکت دوم 17 لیچینگ نکردن همواره با میگد که شما در мол лечение накаден у нас есть у нас нет оснований что вы здоровы اگر не ҳуҷҷате ки аз тоҷикистон ҳаст он анализ меспорад бори история буд ки дар рӯзи баъд мешавад бачаҳо полезни аст бинед як бачаро ҳам хел вай буровардан касал буроварданаш аммо ленинский проспект нарафту москва омада чанда клиникаҳои частни 3 ҷо да супорид аз 3 ҷо тоза буромад медонам рафта буд амунҷода қатиш баҳс кардан ҷанҷолиш кардан гуфтанд ки нами ҳозир занг мезанам мебаранд по жизни депорт мекунам вай тарсида оистак буромада амунҷа оё баъде ки аз сахарва масалан дигар любой фемесое ки мисол мо патентгирӣ меравем моро ҳамин гуна касал қати баъзе ҷои махсус роҳӣ мекунам барои табобат гирифтан агар мо ҳамунҷа нарафта 2-3 клиникаҳои вай аз кучасни рафта ки лицензия доранд ҳамин намуди касале ки эълон кардагӣ ҳастанд анализ гирем агар тоза бароем ҳамин ҳуҷҷатҳои гирифта ҳамроҳи ягон юрист рафта муроҷиат кунем агар кӯмак мекунад ё намекунад ин хеле аз абилёҷон ман ҳамин хел ҳолатҳое буданд ки шаҳрвандо вақте ки ман гуфтам ку вақте ки аз сахр ва ки моро отказ кардан барои беморимон уно уже ҳамун Роспотребнадзор яъне ҳуҷҷат равон мекунанд ки ҳамин шаҳрванд касал аст шумо он ленинский проспект меравед намеравед для них не имеет значения ва ё запрета мемонад запрет мумкин ки 1 сол пас шавад мумкин ки 6 моҳ пас шавад мумкин ки 3 моҳ пас шавад лекин вақте ки запрет ки мондан абилёҷон вақте ки запрет ки мондан ҳамун клиникаҳое ки частне ки шумо гуфтен ҳамунҷа рафт шаҳрванд допустим лечение кард справка овард баъд дар асоси ҳамин справка мо заявление менависем ман худам чанд маротиба Роспотребнадзори Москав ки кардан мо заявление навистем дар ҳамунҷа аз мо талаб кардан ки не ин справка намешавад справкаи 001 мо чӣ кардем 3 моҳа приостановид кардан ба 3 моҳа приостановид кардана любой справкаро қабул мекунанд лекин баъде ки омадин шумо баъде ки 3 моҳа приостановид ки мекунанд мегӯянд ки фалон адрес брин ҳамун Ленинский проспект дом 17 справка 001 биёред аз Ленинский проспект буд ҳозир шаҳрванди Тоҷикистон ман медонам омад ҳаминҷа ва дар Ленинский проспект анализ спордагӣ набуд лечение кардагӣ набуд вақте ки омадтан ки ту дар мо лечение кардагӣ нести у нас есть подозрение что вы болеете уна маблағаша гирифтан бо ҳамуна лечение кардан баъд справка додан оиди запретҳое ки шумо гуфтен мисол ино якчанд намуд мешавад мисол запретҳои Роспотребнадзора фақат бо коғази духтур кушода мешавад запретҳое ки ҳастанд мисол по пункт 11 12 13 14
ана пункти 8 инора фақат ба вақте ки ҳамсаршон шаҳрванди Русия бошад дар асоси ҳамин мо ба суд муроҷиат мекунем. Аммо ин қонуне ки ҳозир шумо мисол аз суолҳои мардум ки додистед, ин қонун барои онҳо ягон осонӣ чӣ накардааст, пешниҳод намекунад. То есть мувофиқи ҳамин қонун то ҳоло шумо ягон запрети варениро шумо то ҳоло шудагӣ нестем. Бале уҷа дар ҳамин қонун худшам гуфтагӣ аст ки гап дар бораи видваренӣ меравад, запрет не. фаҳмо бисёр як суҳбати нағз гузашт. Фикр мекунам ки вай кунем наворо ҷамъбаст кунем оҳиста ва бо дар оянда саволҳое ки ҷамъ мешаванд зери ин навор саволҳои худтонро бинависин, мо ҳатман вақт ҷудо карда боғз омада бо шумо дар ин масъалаҳо видео мекунем. Як бор дига итоқ мекунем, яъне ки нафарҳое ки дар Россия кор мекунанд дар ягон корхона нею корҳои амин абъём мегӯянд ку масалан рӯз дар инҷа 10 рӯз дар инҷа онҳо бояд бо ягон шаҳрванди Русия ки кори ҳамонро мекунанд қатъи ҳамн шартнома бибанданд. Шартномаро дар куҷо мебанданд? ҳам коғаза якҷо мегиранд. Дар ҳамин поёни видеои мо ссилка аст, скачатш мекунед, бланка аст, ҳамонро заполнят мекунед, бурда дар ҳамон УВМ управление по вопросам миграции мешавад. ҳамонҷое ки отдел политсия аст, ҳамонҷо билхоҳ не куҷоеш ки пеши рафтон бурое не ҳамонҷое ки ҳамон район ҳамон город ки ҳамон вай аст регистратсиятон аст ҳамонҷа рафта месупоред. ва ҳамчунин нафароне ки дар корхонаҳо, заводҳо, фабрикаҳо кор мекунанд, онҳоро бояд ғайр аз оне ки ҳамон отделкадр ёки юристи корхона бурда супордагӣ аст дар ҳамон УМ, ҳар як шаҳрванд худаш бояд бурда супорад. Бале. уведомление ҳар як шаҳрванд бояд отдельни уведомление худаш бурда супорад. қариб так 1 миллион муҳоҷир ҳар як касаш бояд уведомление пур кунад, бояд бурда супорад. Бале, огоҳ кунад, яъне управление по вопроси миграция по месту регистратсияро ки ман мисол дар фалон фирма кор мекунам. ман оли яъне чизи ҳамина мемонем, скачат мекунанд, мегиранд, бурда огоҳ мекунанд. албатта ки кантар душвор аст. Бале. Аммо қонун чикор кунем? Вақте ки омадем кишвар як кишвар, бояд мо қонуни онҳоро ҳурмат ва эҳтиром кунем. Бале. ҳамин қонуне ки гуфтестем ки ҳар як шаҳрванд худаш бояд бурда супорад, ҳаминро баъд ман дар партомо рекна дабонам бачаҳо бояд бихонамш. хоб дигар саволҳомон дар масъалаи модарҳо буд ки хақиқатан соҳиби хона метавонен ки шартнома бибанден ва уведомлият кунен дар ҳамон регистратсия ҷои адреси регистратсиятон ҳамон районда, ишам ҳамон қоида қатӣ. Значит, бале, дар ҳақиқат чунин қонун ба имзо расидагӣ ҳаст ки судия ҳақ дорад ки шуморо депорт кунад, ё ки ҳақ дорад шуморо аз 40 то 50 ҳазор рубле ҷарима кунад. Бале. ва ҳамчунин бо чиқали ки муҳаммадҷон гуфтанд, мувофиқи ҳамин қонун яке аз бандҳояш ҳамин аст ки онҳое ки судия аллакай решение худро баровардагӣ аст, шуморо яъне ки запрет на въезд мондагӣ аст, мешавад ки дуюмбора бо отарак пешниҳод кунед шумо. Бале, ба суди болоӣ пешниҳод кунанд ва ҳамонро запрет на въезда гирифта ба ҷарима мубаддал кунанд ва ҳамон ҷаримаро супурдаву запрети шумо кушода мешавад дар Русия. Запрет не видварени. Бале, запрет мегем ҳозир аз Тоҷикистон сар мекунад занг занед. Запрет на въезд. Ина МВД одамое ки на въезд дигар чиз аст, видварени. Бале. Ихроҷ кардан. Бале. Запрет ин одамое ки автоматически мешавад. Мамнуъул вуруд дигар чиз. Бале, одамое ки автоматически запрет мешаванд, яъне худашон намефаҳманд, Тоҷикистон меран омада наметавонанд, ина запрет мегӯянд. Одамое ки бо тариқи суд мешаванд, ина видварени мегӯянд. Депорт бо дигар чиз аст. Депорт ба дарга кардан. Бале. Сета будаст. Манам рост я дар байни шумо ҳастам, вале запрет на въезд аз видварения, ман як чиз фикр мекардам, фарқ мекардааст. хоб дӯстони азиз, акаи Муҳаммад, пеш аз оне ки ҷанворро ҷамъбаст мекунем, шояд ягон гапҳое ҳаст ки ман аз шумо напурсидам савола. Ягон чизҳое ҳаст ки шумо мебинед ҳар рӯз, ягон аламҳо ҳаст, мехоҳед ки мардум фаҳмонед, гап занед ва ба ҳамин қати наворро ҷамъбаст кунед. рости Абдуллоҷон, вақтҳои охир мебинем, яъне ман ба ягон кас як болоравӣ кардани нестам, як маҳмадонӣ кардани нестам, лекин вақтҳои охир мебинем баъзе шаҳрвандои мо
кашмокашиҳое мекунанд дар даруни метроҳо ё ин ки мусиқии тоҷикиро баланд мемонанд ё ки дар даруни автобусҳо дар даруни автобусҳо прямои эфирда мешинанд бо забони тоҷикӣ додувой мекунанд. бале бале имода ҳамин бале бале баъд тамоми мардуми урус ба ҳамон нигоҳ мекунанд. як чиз аст ки дар ҳамин худи Москва ҳатто дар Душанбе ҳам ҳамин аст ки дар даруни автобус вақте ки гап задем вай рус ҳам бошад руси худаш ҳам гап зад меяд дигар рус мегӯяд ки это не ваш офис мегӯяд это общественный транспорт здесь нельзя по телефону разговаривать. аксарияти мо мисол дидем чанд бигем шаҳрвандои мона ки бадахлоқ буданд ва як духтари руса мезанад ки ту чӣ ба ин хел либос мепӯшӣ чӣ ба ин хел мегардӣ дар Московская област. ҳамин хел ҳолатҳоро дида ҳозир мебинем ки шаҳрвандони русия гурӯҳ ҷамъ шуда яъне обращение кардисанд ба ҳамон президенти худашон ки барое ки аксарияти шаҳрвандои мо ҳам омада ман намегӯям ки ҳама баъзе яъне бигем нокасо ҳам ҳастанд ки ба ҳар хел корҳои бад машғул ҳастанд ба одамкушиву одамрабоӣ баъд дига ҳамино ҳам монда шуданд аксарияташ баромада навор мекунад. баъд шаҳрвандои мо мегӯянд ки мо набошем ё чӣ кор мекунанд мо набошем ё чӣ кор мекунанд. то ҳозир мо то дар расонаҳо мебинем аз Африко зиёда аз 200 000 нафар шаҳрванд овардаги ҳастанд барои кор 200 000 зиёда аз 200 000 бале яъне договор составид кардаги ҳастанд бояд оварда ҳамоно кор кунанд. ман худам бале мушкилӣ накунанд барои шаҳрвандошон ранги баъзе шаҳрвандони мо бо далчи кор кардан мегиранд оно бо виза меоянд. аммо баъзе шаҳрвандои мо мегӯяд ки мо набошем ино чӣ кор мекунанд. бародаро ман худам бо дигар шаҳрвандо ҳам сару кор дорам. сафорати Ҳиндустон барои мо муроҷиат кард дар шаҳри Одинсова боз ҳамин суроғҳош ҳам ҳастад навораш ҳам мемонам дар навор монед зиёда аз 100 нафар шаҳрванди Ҳиндустона яъне ғайриқонунӣ ҷарима кардаги буданд. дар оҷа як камтар коро шидаги буданд 30 нафара депорт карданд 100 нафара ҷарима кардаги буданд. ман худам рафта ҳамаҷа иштирок кардам яъне бигем жалоб нависта баъд бо тариқи Одинсовский городской суд ҳамон решение МВД-ро бекор кардам. барои чӣ гап дар бораи 5000 намеравад. ин хеле аст ки визавико вақте ки як административный штраф кард ва ё дигар Россия омада наметавонанд ҳамоно 30 000 мегиранд. ҳабилоҷон 30 000 мегиранд рӯз то бегара либос медӯзанд барои амон шаҳрвандои Русияро ҳам либос медӯзанд як чанд корҳои дигарам мекунанд барои 30 000. ман оно ҳиндиҳои мусулмон буданд. ман аз ҳамон 100 нафар ман ҳисоб кардам 55 нафарашон номшон Муҳаммад аст. бале ман оно пурсидам ки ҳамин 30 000 барои шумо мерасад? мегӯяд ки маоши баланд аст 30 000 мегирем ҷои хубамон ҳаст. барои Ҳиндустон бале барои кишварҳое ки камбағал ҳастанд маош дар онҷо $100 аст. бале баъд ман аз корфармо пурсидам гуфтам ки шумо чӣ фикр мекунед? ҳамино мегӯяд ки бисёр одамои хуб ҳастанд трудяга ҳастанд кор мекунанд бе ягон чи барои ино барои корфармо ҳам хеле одамо дар кор забон надонанд. бале як нафар переводчик буд тамом. барои корфармо ҳамин хел одамо дар кор ки мисол хап одам кор кунанд рӯзто бега кор кунанд мушкилӣ ба пеш наёранд. ман худам боз як тарафи дига моро бурдан тарафи Домодедский гор Домодедово як сехи дига бурдан 400 нафар духтарҳои шаҳрвандои Шри-Ланка кор мекарданд. 400 нафар бо ҳамон 30-35 000 ман нора гирифта первый кассационный суд ҷалб кардам. мисол ҳамон сафорати Ҳиндустона ки суд дашад ки биридам 100 нафара ки ҷаримаошна бекор кардам 100 нафара ҷаримаошна ки ман як 4 рӯз зиёд ҷалб наистодаги ҳастам 100 нафара ки аз саҳар то бегора суд дар суд ман шидаги заседание бурдем ҳамонро ки бекор кардам. баъд аз сафорати Шри-Ланка ҳам занг зиданд мо уҷа ҳам рафтем 400 нафар мегӯям ки дар ҳозир бисёри ҷо чӣ кардаги буданд оно ростӣ дар ҳама ҷо як кор шудаги буд ҳамон яъне бигем ҳамон начальника мо отдел бо ҳамон чи общий язик наёфтаги буданд барои ҳамин хулоса ки бале ҷарима мехостанд кунанд 400 нафар духтарҳои Шри-Ланкара. бале шумо ҳимоятшон кардин оно ҳам 35 000 маош кор мекарданд. бале ки ҳоло бачаҳои мо як рӯзаш 3000 рубле набошад кор намекунанд 90 000 100 000 маош қад кор мекунанд. хай ҳастанд баъзи бачаҳо медонам 60 70 000 мегиранд. вале шумо як бор тасаввур кунед ки дар ҷои як шумо 2-3 кас кор карда метавонад. дар ҷои як тоҷик 3 ҳиндустонӣ ҳар хел гапҳои баланд гуфтан ба забони русӣ мы так делали наши предки так делали. да ин гапҳо кӯҳна шед. фикр мекунам ки мувофиқи ҳамин қонунҳое ки ҳастанд
агар мо рафтор накунем ба мо маъқул набошад, агар депорт мешавем. баъзеҳо ҳастанд ки ман ҳар вақт аз баландравии нархи патент, аз баъзе қонунҳо ба имзо расидан видео мекунам, баъд мегӯянд ки ҳамин шумо ки ҳамин гапҳоро гап мезанен, мегиранд уморам ҳамин қонунҳоро бировардан мегиранд. охир мебахшед наход ки баъзеҳо то ҳамин дараҷаро бесавод бошанд ки бовар кунанд ки дар ҳақиқат қонунҳои ҳамин Россия имзо карда мешавад баъди ман ҳамин видеоҳои мо. ҳалон ки мо аллакай имзо шудагӣ, тасдиқ шудагӣ, дар сайтҳо чоп шудагиша хонда ба шумо мегӯем. дар бораи баландшавии нархи патент гап задам, қариб 10 танқали комментария хондум. мегӯяд ки ҳамин ту гап мезанӣ, баъд вомегиранд мекунанд, мегӯяд дӯстои азиз аз мо ҳимоя шавен баъзеҳотон аку бало ба паси ҳамун як кас ду кас бале таваккалтон ба худо ки ҳар гапо мегин намегин аз шумо ку уқа парвоям намекунем, лекин ҳайфи ҳамун зану фарзандое ки ба шумо умед доранд, падару модаре ки умед кардааст ки фарзанд калон кардам имрӯз мара мехӯронад, мепӯшонад, вале то ҳамин дараҷа баъзеҳои мо фаҳмишашон паст аст ки даже мара дашно мекунанд ки нагӯ ҳамин гапҳоро, ту гап мезанӣ баъди ту ҳамин қонунҳоро имзо мекунанд, мегада товба кардам хеле бадам нашавед. намехоҳам ба иззати нафси ҳама бирасам, вале мутаассифона ҳаст ҳамин чизо. хеле бад нашавед дӯстои азиз. чӣ хеле гуфтам, мо шуморо намегӯем ки шумо дига ҳамин лаббай гӯен, ҳамаи чира ғулом шавен дар ҳаминҷа, дига овоз наброрен, дига ҳуқуқҳоятонро ҳимоя накунен, дига ихе намегӯем. баръакс донед қонуни худро, ҳуқуқи худро донед, сари либоси тоза пӯшед. просто ҳамин дар раҳу рӯ баланд дод зада, сари ҳар як урӯз хона зур нагирифта. баъзе бачаҳоро дидам ба чашмои худам қати ки ҳамин паласаи сплашное то мехӯрад, сигналеш метиҳам бо урӯсо мефурад, гап мезанад бо ман ба чишмам дар байни шумоюм мебинам. ҳамин чизо шикоят. мана билохира аз Африқо, аз Ҳиндустон, аз Шри-Ланка аллакай муҳоҷироро оварда истанд. ай тараф хуб аст, бигзор биёянд барфҳоро онҳо биробанд, бигзор биёянд дар ҳамун швентсиҳо онҳо кор кунанд, бигзор бачаҳои мо ҳама соҳибкор шаванд, бигзор бачаҳои мо ба корҳои баландтар гузаранд. як муҳоҷир дар Русия мо нестем, бигзор ҳамин корҳои баландтар мо гузарем. ин ҳама аз таҷриба аст. бале мо ягон чиз зиёдӣ гап намезанем. фоидаи шумо аст ҳар чизе ки мегӯем, чунки баъзеҳо бо дар комментариҳо менависанд ки ин рӯша сиёҳ мекунам, ман 7 сола бе патент гаштаистам. бале ба худо қасам дар спецприёмник рафтам, қади бачаҳо вохӯрдем 20 кас шидагӣ. як кас омад гуфт салом алейкум, гуфт ака дастатиам хел бахшиш гуфт. ами як нафаре ки дар ҳама видеоитон менависонем ки ин дуруға, патент накунед, ҳамода маим гуфт. ина гуфт ахир қапидан ман ина овардан спецприёмник гуфт ма бахшиш мепурсам. ҳозир ҳамин кадра ёв магар мемонам дар ҳаминҷа. видеои спецприёмник мерафтам, ҳамон видеои кӯҳна менависанд гапҳои паст баланд, худшон аз роҳ бероҳо ҳастанд. дигарҳоам хеле ҳавасманд мекунам ки бепатентам гашта мешавад, студентский билети фалшивам қади гашта мешавад. ҳамин чизо бисёр ҳастанд. дар кадом давлате ки бошен набошен, агар вайрон мекунӣ қонунша, як рӯз як рӯз ба даст мехӯрӣ, депорт мешавӣ. боқӣ ихтиёр дар дасти шумо аст. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳар саволе ки шумо доред дар сару мо ҷавоб надодем дар ин навор, дар зери комментария нависед. боз дигар як бор хоҳиш мекунам ки наворро паҳн кунед, мардум огаҳ бошанд. намунаи бланка барои пур кардан дар описанияи видео ҳаст, дар омада онҷо скачат кунед, дар ягон ҷо рафта печат кунед ва ҳамонро пур карда бурда дар отдел по вопросам миграции УВМ, управление по вопросам миграции, ҳамон ҷое ки регистратсияи шумо ҳаст, як 10 бор гуфтам бозам такрор шавад, бурда супоред. фарқ надорад ки шумо частни кор мекунед ё ин ки дар корхонаҳо кор мекунед. чӣ хеле ки бародар муҳаммад гуфтанд. баъд ҳабилоҷон як чиза мехостам қайд кунам. мо ҳамчун ҳуқуқшиносони шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ҳар рӯзи шанбе, яъне ройгон шаҳрвандоро қабул мекунем, ба суолои яъне ба суолои онҳо ҷавоб медиҳем. чӣ административни дела бошад, чӣ уголовни дела бошад, юристои уголовни дела ҳам дорем. баъд сайти ҳамун сомонаро монед, дар онҷа чӣ ёрдамшон дар кор мешавад, рақамҳо ҳастанд, занг зананд, бо қадри имкон дастгирӣ мекунем. рӯзҳои шанбе суроғарам мемонем. рӯзҳои шанбе
بعد از ساعت 10 ما شهروندان قبول شهروندان یعنی هستیم. بله از ساعت 10. خب عزیز، یعنی که یک سامانه پایان‌تر میمونم بعد از کچت کردن بلانکت دیگری سامانه‌اش این است که یکی از شاخه‌های سفارت است. بله بله. که در آنجا حقوق‌شناس‌ها هستند.